дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар тоҷикистон боз коронавирус ба қайд гирифта шуд. тоҷикистон 300 000 воя ваксин алайҳи коронавирусро дастрас кард. ифтитоҳи рӯзҳои фарҳангии Русия дар Тоҷикистон. Ӯзбекистон барои баргузории интихоботи президентӣ $30 миллион ихтисос кард. Дар Ҳиндустон нави коронавирус пайдо шуд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон боз коронавирус ба қайд гирифта шуд. Хабар медиҳад ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзор намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз интиқолу панҷшавии бемории сироятии коронавирус COVID-19. ситод ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандон мерасонад, ки дар муассисаҳои тандурустии мамлакат ҳолатҳои гирифтор шудан ба бемории сироятии коронавирус ба қайд гирифта шуданд, омадааст дар иттилои манба. ситод мегӯяд омили асосии хуруҷи навбатии бемории мазкуру мутахассисон дар бетаваҷҷӯҳӣ риоя накардани муҳлати муайяншуда барои худмуҳофизатии шаҳрвандони мамлакат, ки аз хориҷи кишвар баргашта буданд, истифода накардани ниқоб ва дигар тавсияҳо арзёбӣ мекунанд. вобаста ба ин аз ҳар як сокини мамлакат қатъиян риоя намудани тавсияи мутахассисони соҳа, безарорат гаштугузор накардан, истифодаи ниқоб дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва дигар маводҳои безараргардонӣ талаб карда мешавад. ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзор намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз интиқол панҷшавии бемории сироятии коронавирус COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарорҳои дахлдор қабул намудааст. пурзор намудани ҳамоҳангии фаъолияти вазорату идораҳои дахлдор дар самти назорати риояи қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятӣ аз ҷониби сокинон, назорати марказҳои хизматрасонию фарҳангӣ, андешидани чораҳои қатъии пешгирикунанда ва зидди эпидемикӣ, риояи қоидаҳои санитарию гигиенӣ пешгирикунанда ва зидди эпидемикӣ ҳангоми гузарондани тӯй, маъракаҳо ва маросими дафн, андешидани чораҳои зарурӣ ҳангоми анҷом додани парвозҳои байналмилалӣ мебошанд. ҷумҳурии Тоҷикистон 300 000 воя ваксин алайҳи маризии коронавирусро дарёфт кард. хабар медиҳад агентии Ховар. ба иттилои манба, ин миқдор ваксин дар доираи созишнома миёни Тоҷикистону Чин дастрас гардид. ваксини воридгардида коронавак буда, бо он доираи муайяни аҳолии Тоҷикистон эм хоҳанд шуд. ҷамолиддин Абдуллозода аснои қабули ваксин изҳор дошт, ки ин намуд ваксин бо ташаббуси ҳукуматҳои Тоҷикистону Чин ва ҳамзамон бо дастгирии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ширкати кӯҳи саноатии Тоҷикистону Хитой дастрас намуд. дар Тоҷикистон шурӯъ аз 21 июни соли равон рӯзҳои фарҳангии Русия ифтитоҳ гардид. ин чорабинии фарҳангӣ то санаи 28 июн идома меёбад. гуфта мешавад, ифтитоҳи расмии ин чорабинӣ дар театри давлатии драмавӣ ба номи Садриддин Айнӣ оғоз гардид. дар назар аст, дар Осорхонаи миллии Тоҷикистон намоиши Осорхонаи давлатии таърихию меъмории Вологдаи Федератсияи Русия таҳти унвони Вологодское кружево баргузор гардад. ҳамзамон иштирокдорони рӯзҳои фарҳангии Русия дар Тоҷикистон аз шаҳру навоҳии Норак, Фарзоб, Данхара, нерӯгоҳи барқии обии Норак, Кохи Наврӯз, Китобхонаи миллии Тоҷикистон дидан мекунанд. гузашта аз ин дар шаҳри Данхара барномаи фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандони рус доир мегардад. вазорати молияи Ӯзбекистон аз ихтисоси $30 миллион барои интихоботи раёсати ҷумҳурии ин кишвар дар моҳи октябр хабар дод. Адҳам Абдуллоев, сухангӯи комиссияи марказии интихоботи Ӯзбекистон гуфт, тибқи қонуни буҷети давлат барои соли 2021 ҳадди аксари мизони буҷети ихтисосёфта барои омодасозӣ ва анҷоми интихоботи раёсати ҷумҳурӣ дар моҳи октябри соли ҷорӣ 300 миллиард сӯм таъин шудааст. дасти кам 20 мавриди сироятшавӣ ба нави коронавирус дар Ҳиндустон сабт гардид. хабар медиҳад рӯзномаи Hindustan Times. ба иттилои манба, нави коронавирус Delta Plus ном дорад ва он аллакай дар 4 иёлати Махараштра, қисмати марказии Ҳиндустон доман задааст. ин рӯзнома бо истинод ба вазорати тандурустии Ҳиндустон менависад, ки нави коронавирус феълан диққати пажӯҳишгаронро ҷалб намудааст, аммо ҳадс зада мешавад, ки ин нав он қадар хатарзон нест. ҳамин тариқ дар Ҳиндустон аз замони авҷи маризии коронавирус наздик 30 миллион нафар мубтало шуданд. шунавандагони гиромӣ, бо умеди танзиятиву хонободии ҳар яки шумо бо шумо худофизӣ мекунем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.